Қариб шува. Салому алейкум, тамошобинони гиромӣ, хуш омадем ба канали ман. Номи ман Зоир аст ва манам канал таҷрибам барои дастгирии муҳоҷирон ва ҳавасманд кардан ба касби ҳамкори экскаваторчикӣ. Ана рӯзи нӯҳуми, 11-уми март, 18 март, 25 март экзамена дар шаҳри Пусков. Номрои телефон директори мактаба ман мемонам шумода. Людмила ном дорад, занг занем, маслиҳат кунем, экзамена гарант қадим меспорем. Ана имрӯз мо чӣ кор мекунем? Имрӯз инаи коронка меган, на ин коронка. Дуруни коронкада бо адаптера. Ина ҳозир адаптера нигоҳ кунед, шлифовать кардеса. Ана адаптер шишагар. Сваркаш кандагар. Ҳозир ман шумо нишон метавонам. Ана нигоҳ кунед, ина нигоҳ кунед. Ин коронка. Ин ҳамин ранги ғафси где-то 1 сантиметр аст, ин ҳамин коронка. Ина стопорный палец дорам. Ҳамин хурда мешавад то ҳамин дараҷа, ранг чоқи пиёз. Баъд мегиранд, ина болоша наварить каргия, нигоҳ кунед, ина ина нишон те. Наварить каргия, ҳамира ё ки як пластин дигараш болош мезананд. Фирмаи бақувват боша, хе мегиранд, просто мепартояши, як най дигараш мехарад. Не ки мо камбағал фирмада кор мекунем, яъне ки наварить кунем. Подписаться фаромӯш накунед, лайка, ҳамватанон. Ин видеои ман барои шумо як дарси бепулай, беминнат. Барои мегӯям ку хубӣ ку ода парто. Инами шиша экскаватор шишиди права разоти мана замзам масала ҷои кор ёфта метавонам. Гап дар ғайрати ту аст. Хай, ҳозир бо видеоро тамом метем. Погнали. Всё, пошло. Ана ки шлифовать кардем, нигоҳ кунем ку чӣ хел мешавад. Спорим, не залезет. Не. Сейчас, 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 ҳозир нигоҳ кунем ку. Так. Оскара, Не, не пойдет. Оскара ему, Оскара, Нашли, дайте нашли. ему Оскара. А. Кувал, кувал хазана ку. Всё. Ана нигоҳ кунед, тамошобинони гиромӣ. Ана инҷода ина нигоҳ кунед, ана нами ҷада стопорный кольцо ай. Ҳамҷа мемонӣ, не ки да намешава монда, барои ки ҳамаш варить карга, ина наёша бинед, варить карга. Барои чӣ та варить карган? Барои ки и коронка родной нест, да? Миёранд таваккалбахто, мега я балошка, мега дун ҷангал бо ки мерам алиш мекунам. Барои ҳамин ҳайшуш мекунам ки ҳами видеои мана лайк, подписаться, ҳами поделиться фаромӯш накунед. Як дастгирӣ кунед, ай тарафи шумо бисёр хуб мешавад. Афтоби зур кая, шамолаки безеб. Видеоро давом метиҳем. Я болтик задем. Ин варить дорам. Ништяк, кор рафтеста. Узбое ки точкое ки смазка мекунад. Инаҳа. Ёро ина ина як точка. Ина есть дуюм точка. Ина се точка. Ина нигоҳ кун, ё ҳама ҳамин смазка мекунад. Дидесте? Ай ҳам хеле. Баъдан як чира бугум, як ҳам рафиқи мо дар Подмосковье чӣ ҳуй кардаа. Мошини мусоровоз гирифта, мусор қам пум ҳам хеле мекаша, КамАЗи 10 куба ҳам дорам. Ҳамин номро телефонша дар описание мемонам, видеоро дар комментарий закрепить мекунам, ссылкаи Авиташа, рекламаша. Як диспетчерш як руса. Рус мевардора, хай баъд ӯ бача ай Ҳисора, Раҷабалӣ ном дора. Аму рафиқа дастгирӣ кунед, ҳамин мусор пусуртон ҳамун через ҳамун буброред. Видеоро давом метиҳем. О, ана нигоҳ кунед. Қариб бушова. Ширина, дута ширина. Ина шумо мегӯен ремонта кӣ мекунад? Ремонта Худои таоло. Худованд худаш туғриш мекунад, иншоалло. Ман вообще парвои ремонта намекунам. Гап калон дар бор бома. Ба техника соз дар бора. 18 ақли ремонтнида надорад. Хай, дидену, варид кара. Хай, видео ба охир расид. Дар паноҳи Олло бошен. Ҳами подписчикои ман, ҳами видеои мара дар ҳами мо тақсим кунен. Ҳами 80-та видео, 80-у чандта видео, ҳами ҳамаша бигирен, я поделиться кунен, бисёр кори хуб мешавад. Ана и монетизация гирён шава, мо ягон сум кор кунем. Бача даи ханаги мурдем, о бурилкамона биран камта. Хай, погнали, видео. Дар паноҳи Олло бошен. Поделиться кунем видеои мара дар ҳами имо, Одноклассник, беҳад кори хуб мешавад.